Бодрое и веселое утро вместе с Салом Хамсадо. Наши навбати барномаи Салом Хамсадо тариқи мавҷи 94.4 FM аз радиои Хамсадо пешкаш мегардад. Дӯстони азиз, мо дар нашри навбати албатта меҳмони махсус дорем. Барои ҳар яки шумо маълум аст ки бонки дӯстдоштаи мову шумо бонки Алиф имсол 10 солагӣ фаъолияти худро қайд мекунад ва муҳимтар аз ҳама қайд кардан лозим аст ки ин бонки машҳур ва бонки дӯстдоштаи мардумӣ тавонист ки дар фаъолияти 10 солаи худ воқеан мушкилоти ҳамаи мардуми тоҷикро ба роҳ монад ва муҳимтар аз ҳама аввалин бонке аст ки тавассути корт ва тавассути насиҳа гирифтан ба воситаи техника тавонист ки воқеан мушкилоти мардумро ҳал намояд ва аз муддати 10 соле ки бонки Алиф фаъолият мекунад, мардум бештар ба он таваҷҷӯҳ кардан, боварӣ ҳосил кардан ва имрӯз агар мо мушоҳида кунем, яке аз сер муштарии бонкҳо дар тоҷикистони азизи мо ба ҳисоб меравад. ҳамин тариқ вобаста ба 10 солагии фаъолияти бонки Алиф дар меҳмонии барномаи Салом Хамсадо иштирок доранд муовини раиси ҷамъияти саҳомии кушодаи Алиф бонк Далер Каримов. Мо шуморо хушомадед мегем ба барнома. Салому алейкум. Ва умед барномаи мебинем ки имрӯз бисёр як суҳбати самимию зебову ҷолибро баъри шунавандагони радиои Хамсадо пешкаш мекунед ва он мушкилиҳо, он нофаҳмиҳое ки барои мизоҷони шумо шояд ба роҳ монда шуда бошад, мо инҷо ман фикр мекунам ба ҳама он саволҳо посух мегардонем ва мо пеш аз ҳама шуморо табрик мекунем ба фаъолияти 10 сола ки тавонистед воқеан ба боварии мардум сазовор гардед. Ман фикр мекунам аз ҳама муҳим ин боварии халқ аст. ҳамин тавр аста? Шуморо табрик мекунем чун тавонистед дар муддати 10 сол ба боварии мардум сазовор бошед ва бисёр рамзӣ мешавад ки дар оғоз як саломи худро баҳри шунавандагон ва мухлисони барномаи Салом Хамсадо расонида бошед. Салому алейкум шунавандагони азиз. Салому алейкум дӯстон. Албатта мо аз аввал ҳаракат доштем ки баҳри боварии мардум хизмат кунем, баҳри мардуми азизи миллати худ хизмат кунем ва сазовор гаштаем ё не, албатта мардум баҳо диҳад. Мо бошем ҳарчи зиёдтар кӯшиш мекунем. Ташаккури зиёд барои он суханҳое ки нисбати Алиф бонк гуфтед. Доим кӯшиш мекунем ки сазовори ва арзандаи ин суханҳо бошем. хуб, дар оғоз бисёр аз рамзӣ мешавад ки мо каме ёд кунем аз 10 соли фаъолияти пештара, яъне оғози ин идеяи ин бонк чӣ гуна сурат гирифт ва ман фикр мекунам ҳар як кор дар оғоз мушкилиҳо дорад ва ба ин сам расидан ва коре ки махсусан Алиф бонк анҷом дод, дигар бонкҳо натавонистанд дар ин муваффақ шуда бошанд. Масалан тариқи кортҳо ва тариқи масалан техникаро ба насиҳа гирифтан ва баъдан маблағашро супоридан, ин бисёр кори мардумро осон кард. Ман фикр мекунам бобати ҳамин ҳарзон ин идея чӣ гуна пайдо шуд, чун дигар бонкҳо на он қадар дар ин самт муваффақ буданд, агар хато накунем. албатта ҳама чӣ тавре ки мо дар рекламаҳои худ низ қайд намуда будем, ҳама чӣ аз як орзуе сар шуда. Орзуе сар шуда буд. Мехостем як хизматрасоние пешниҳод намоем, як маҳсулоте дар бозор бошад ки барои мушкилои мардумро осон намудан хизмат кунаду барои ҳамон сатҳи хизматрасониро ба як дараҷаи дигар бардорад. албатта аз ҳамин чизҳо қадамҳои нахустини худро гузошта будем ва ҳоло ҳам ин роҳро давом дода истодаем. боварии комил дорем ки ҳоло ин роҳ дароз аст ва албатта пастию баландии зиёд низ дар пеш аст. як нуқтаро бояд қайд намоям ки он вақт албатта чунин хизматрасонӣ он қадар машҳур набуд, лекин оиди муваффақият гӯем. ман фикр мекунам ки дар чандин солҳои охир ҳамаи бонкҳои кишварамон дар ин самт хеле қадамҳои зиёде гузоштанд ки барои дар умум ҳаёти мардумонро беҳтар кардан низ саҳми худро гузошт ва фикр мекунам ки мо якҷоя тавонистем ки як чизи хубе ба мардум пешниҳод намуда тавонем. беҳтарин ва қайд кардан лозим аст ки мо имрӯз бисёр мизоҷон мушкилот ё камбудиҳое ки
худашон ба он гирифтор мешаванд, мехоҳам пурсон шавам. Масалан бисёртар тавассути масалан кортҳои салом ва ё насиҳа гирифтан аз бонк бисёр нофаҳмиҳо барои мизоҷон вуҷуд дорад. ва дар барномаи ман бисёр хоҳиш мекунам ки он нафароне ки худи ҳозир барномаи моро тамошо доранд бисёр рамзӣ мешавад ки мо ба саволҳои мизоҷон албатта посух гуфта бошем. Он нофаҳмиҳое ки аз ба нофаҳмиҳо гирифтор мешаванд метавонанд албатта дар барномаи мо ба он саволҳои худ посух гирифта бошанд. ҳамин тавра ва мо рақамҳои фаъол дорем. Тавассути телеграм метавонед ҳар як нафар саволи худро пешниҳод кунад ва рақамҳои мо фаъол аст дар телеграм 38 30 944. такрор мекунам 38 30 944. онҳое ки мехоҳанд ба саволҳои худ посух гирифта бошанд метавонанд ба ин савол муроҷиат кунанд ва саволи худро албатта тариқи телеграм ба мо ирсол намоянд 38 30 944. ва албатта Далер Каримов инҷо метавонад ба ҳамаи саволҳои шумо посух гардонад. ва пеш аз оне ки мизоҷон саволҳои худро пешниҳод мекунам, ман низ дар навбати худ савол дорам ва чун қайд кардан лозим аст ки ман яке аз нафарони фаъоли истифодабарандаи махсусан корти салом ҳастам ва бештар қатъо накунам шояд аз 5 сол бештар мешавад ки тариқи алифбонк ҳамкорӣ мекунам. ва мехоҳам як саволи дигар пешниҳод кунам. ман расман инҷо аллакай як нафар ба мо савол равон кард. дуруд ба барномаи Салом Ҳамсадо. ман Салтанат аз ноҳияи Рудакӣ. ман расман дар ягон корхона кор намекунам. барои ҳамин маълумотномаи музди маош пешниҳод карда наметавонам ба алиф. оё метавонам корти салом дастрас кунам? агар ҳа, бо чӣ қадар лимит? ман фикр мекунам ин саволо бештар дар бораи лимит мешавад. албатта ҳаст аз роҳҳое ки агар шахс ҷои кори расмӣ надошта бошад лекин бо дигар усул метавонад ба мо ҳамон пардохтпазири худро пешниҳод намояд. чӣ тавр? ҳастанд нафароне ки ба онҳо маблағҳо интиқол мегарданд аз дигар кишварҳо ва онҳо низ яъне ҳамон даромадҳое ки аз ҳамин роҳ яъне ба даст меояд онҳо метавонанд ҳуҷҷати ҳамонро аз ҳамон бонке ки маблағҳоро қабул мекунанд пешниҳод намоянд. инро низ мо дида баромаданон мумкин ҳамчун ҳуҷҷати пардохтпазирӣ ё ин ки агар мизоҷи фаъоли алиф бошанду тавассути алифмоби ё кортҳои пардохтии алиф агар фаъолона истифода баранд инро низ мо метавонем ҳамчун як ҳамон ҳуҷҷати пардохтпазирӣ қабул намоему дар асоси ҳамон дида бароем. чӣ қадар маблағ гирифтанашон лимити ҳамон саломашон албатта вобаста аст ба ҳамон даромади худашон ва ҳамон гӯем ки фаъолона истифодабарии корту ҳамёнашон. беҳтарин. ман худ шоҳиди он ҳастам ки бисёр нафарон ба як мушкили ба худи манам чандин маротиба муроҷиат кардам, махсусан дар корти салом дар лимит. масалан бисёриҳо мегӯянд ки ман худам шоҳиди ҳамин чиз шудам. чандин маротиба аз манам пурсидан, масалан ман мегӯяд масалан 5000 лимит дорам, барои чӣ наметавонам ки ҳамин пулро дастрас кунам бе масалан харидорӣ кардани ягон таҷҳизот? метавонам гуна имконият бошад? аз аввал мо чунин хизматрасонӣ пешниҳод наменамудем, дуруст, ва барои ҳамин чунин савол зиёд ба миён меояд. бале чӣ тавре медонед, мо қаблан эълон карда будем ки дар айни ҳол мо дар ҳолати қарор дорем ки ба гузариш ба бонки исломӣ ҳаракат дорем ва мувофиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ва талаботҳои бонки миллӣ хизматрасониҳое ки мувофиқ нестанд дар ин самт бояд ба роҳ монда нашаванд ва аз байн бурда шаванд. барои ҳамин мо ки аз аввал чунин як мақсад доштем ки мувофиқ ба ҳама талаботҳои қонунгузорӣ бошем, мо аз аввал ҳамин хизматрасониро ба роҳ намонда будем ва кӯшиш мекардем ки танҳо барои хариди ягон молу маҳсулот ё хизматрасоние истифода бурда шавад. сабаби асосияш ҳамин аст. барои ҳамин лекин бояд инҷо зикр намуд ки боз як хизматрасони дигар дорем тавассути ҳамёни алифмоби як меъёри муайян, он метавонад хоҳ 100 сомон бошад, хоҳ 1000 то 1000 сомон аз айни ҳол
барои баъзе муштариёне ки фаъоланду бениҳоят таърихи қарзии хуб доранд, ҳатто 2000 сомонӣ ҳам гирифта метавонанд. тавассути ҳамёни алифмоби ба ҳамон бахши салом гузашта метавонанд қарзи нақдӣ гиранд ва онро ба дилхоҳ мақсади худ истифода баранд ва он 15 рӯза дода мешаваду бе ягон комиссияу бе ягон фоиза дода мешавад. Яъне гӯем ки ҳамон барои як эҳтиёҷи кӯтоҳмуддат бошад, агар онро гирифта истифода бурдан мумкин аст, ё ин ки то ҳамон гӯем як муддати муайяне то гирифтани маош шояд як барои як хариди хурде шояд истифода бурда метавонад. Яъне ин кӯмак аз ҷониби бонки алиф мешавад. Гӯё хато намекунед? Бале, мо хостем ки барои мизоҷони мо каме ҳам бошад, як иловатан як хизматрасонӣ бошад ки дар ҳамон вақтҳои зарурӣ тавонанд зуд истифода. Онро дар як дақиқа ҳам не, шояд дар чанд сония гирифтан имконпазир аст ки хеле қулай аст ва албатта агар дорандаи корти салом бошанд, аллакай имконият доранд ки як меъёри муайяне аз ин хизматрасонӣ истифода баранд. Бале, яъне ин имконият ба мизоҷони алифбонк метавонанд ки дар як муддати кӯтоҳ дастрас кунанд ва ин ман фикр мекунам бозам боварии муштариён нисбати ин бонк зиёдтар мегардад. Хулоса ки то ягон техникау, ягон телефон, намедонам, ягон ноутбук, дигар чизо харидорӣ накунанд, наметавонанд маблағро дастрас кунанд. Ҳамин тавра? Шарт нест ки якбора харид шавад. Мизоҷон метавонанд ҳуҷҷат пешниҳод кунанду соҳиби корти салом шаванд ва барои ин чиз шарт нест ки ҳатман бояд ягон хариде бошад. Масалан, ман 5000 дорам, метавонам ки бе харидорӣ 5000-ро гирам? Не, онҷо чӣ ки гуфтам, то 1000 сомон аст ва шояд аз он шумо ҳозир 1000 ҳам набошад, шояд камтар бошад. Не, дар назар дорам ҳамон қарзи нақдиро дар назар дорам ва як меъёри муайяне аз ҳамон лимити умумиятон аст. Беҳтарин. Нафаре менависад: салом радиои ҳамсадо, як савол доштам ба бонки алиф. мо соҳибкор ҳастем, агар мешуд ба соҳибкорро тарзи гирифтани пули долларро осон мегардониданд ва дар системашон конвертатсияро эҷод кунанд? Ташаккур, хеле саволи хуб. Дар умум Аловиддинзода. Бале, дар умум мо оиди хариди доллар аллакай хеле шуд ки дар сайтамон барои гирифтани навбат ва ҳамонро электронӣ кардага ҳастем ки то ки мизоҷони мо ташвиш накашанду интизорӣ накашанд дар гӯем ки нуқтаҳои хизматрасонӣ, метавонанд қаблан аввал навбат гиранду баъдан бар ҳамон вақти қайд кардаашон омада аз хизматрасонӣ истифода баранд. Ин дар бобати гӯем ки ҳамон электронӣ шуданаш. Дар бобати агар гӯем ки худи тавассути барномаи алифмобӣ ё ин ки тавассути ягон сайте агар гӯем ки мубодила намудани маблағ бошад, мо аз боло ин чиз кор карда истодем ва кӯшиш мекунем албатта ки чунин хизматрасонӣ имконпазир бошад. Дар баробари ин бояд қайд намуд ки агар харидҳо бо доллар дар сайтҳои хориҷӣ кардан лозим шавад, барои ин чиз ҳатто харидан ҳам лозим нест ва мубодила кардан шахсан худи нафар мубодила карданаш ҳам лозим нест, зеро тавассути кортҳои виза ё мастеркарди мо ҳангоми пардохт дар сайтҳои хориҷӣ ё ки умуман дар хориҷа вақте ки пардохт менамоед, аз ҳамон ҳисоби маблағҳои сомонӣ доштаатон бемалол метавонед пардохт кунед ки бо бениҳоят курси муфид вай мубодила мешавад ки ҳатто шояд аз ҳамон харида, пур карда, пардохт кардан шояд муфидтар бошад. Беҳтарин. Дӯстони азиз, бори дигар қайд мекунем, дар меҳмонии мо иштирок доранд Далер Каримов, муовин раиси ҷамъияти исламии кушодаи Алифбонк, ва бори дигар ёдовар мешавем ки имсол аз фаъолияти бонки Алиф 10 сол пур мешавад ва имрӯз ба ҳамаи шумо албатта Далер Каримов омода аст ки посух гардонад. идома медиҳем саволи навбатӣ ва шумо метавонед саволҳои худро албатта тавассути рақамҳои 38 ва 944 равон намоед. Ман фикр мекунам ба ҳамаи саволҳои шумо посух мегардонад. Салом, ман Зарина ҳамин ҳозир барномаи шуморо гӯш дорам. Шумо ҳозир дар саволи як нафар гуфтед корти салом ба ҳама дастрас, аммо маблағаш камтар будааст. Барои зиёд кардани лимити корти салом чӣ роҳҳо мавҷуд аст ғайр аз маълумотномаи музди маош? Умуман барои зиёд кардани лимити корти салом чӣ роҳҳо мавҷуд аст? бисёр роҳҳо. ташаккури зиёд Зарина барои саволатон. дар умум агар гирем, чӣ тавре ки гуфтам, асосӣ ҳамон гӯем ки як сабабе ки метавонад барои зиёд шудани ҳамон меъёри корти салом шавад, ин
ҳамон фаъол будани мизоҷони мо аст. Яъне чӣ қадаре ки мизоҷони мо фаъолона аз хизматрасониҳои мо истифода баранд, саривақт пардохт намоянд ва албатта ки ба таъхир нагузоранд пардохташонро, фаъолона аз барномаи мобилии алифмоби истифода баранд барои пардохтҳои ғайринақдӣ дар мағозаву ё ин ки барои хизматрасониҳои давлатӣ ё ин ки тавассути кортҳо, ҳамаи инро ба таври гӯем ки қариб гӯем автоматик гӯем ҳам мешавад, зеро мо дар ин самт ҳам кор карда истодаем. Мо ба инобат гирифта меъёри мизоҷонро метавонем бо дархости онҳо дида бароему зиёд намоем. барои ин танҳо фаъол будан муҳим аст ва албатта таърихи қарзии хуб дар умум дар байни ҳамаи бонкҳо, гӯем аз истифода бурдани хизматрасони ҳамаи бонкҳо таърихи қарзии хуб доштан хеле ва хеле муҳим аст. беҳтарин. Аз ҳама муҳим фаъол будан. бале, масъул ва фаъол. беҳтарин. таманно аз шаҳри душанбе саломи худро ба шумо ва шунавандагони барномаи Салом ҳамсадо мерасонам. ман муштарии фаъоли Алиф ҳастам, вале мутаассифона дар 110 транши гирифтам, бо сабабҳои мушаххас шартҳои шартномаи Алифро вайрон намудам. лимити хеле зиёд доштам ки ба 0 расидааст. оё ман метавонам лимити худро гашта барқарор кунам? ташаккур таманно барои саволатон. албатта имконпазир аст. барои ин чиз метавонанд таманно ба маркази хизматрасонии фосилавии мо муроҷиат намоянд ва дархости худро гузоранд ки мехоҳанд асар дида бароянд ва агар ягон ҳуҷҷате бошад ки барои пардохтпазирии худро бори дигар гӯем тасдиқ намояду айни ҳол гӯем ки даромади хуб доштанашонро тасдиқ намояд, метавонанд онро низ пешниҳод намоянд. дар асоси он мо метавонем дида барем. ва инҷо хеле муҳим аст ки ҳамон чихе ки гуфтанд камбудие ки ба роҳ доданд, то чӣ андоза гӯем ки таъсираш калон аст, ҳамонро мо бояд дуруст баҳо диҳем. албатта агар гӯем ки хурд бошад, мо метавонем шояд бо меъёри пасттар боз имконият диҳем ки аз ин кор истифода барам. яъне имконияти барқарор карданро дорад. албатта. беҳтарин. дӯстони азиз, ёдовар мешавем ки шумо мавҷи 94.4 FM пайваст шудаед ва гӯш карда истодаед барномаи Салом ҳамсадо. метавонед саволҳои худро равон кунед бо рақамҳои 38 944. салом, ман муҳаббат аз шаҳри ҳисор. ҳангоми интиқоли маблағ аз Федератсияи Русия ба корти ман бонус мегузашт. ман пурсиданӣ будам ки ҳамин хел бонусҳо ҳангоми интиқол фақат агар аз Федератсияи Русия анҷом шавад мегузарад ё ҳамаи давлатҳо, ва бо кадом барнома интиқол анҷом шавад ки ба интиқолгиранда бонус мегузарад? ташаккур барои саволатон. хуб, азбас ки имрӯз масъалаи асосиямон, мавзӯи асосиямон ин 10-солаги Алиф аст, мехоҳам каме аввал аз гӯем ки ҳамон таърих сар кунам. дар умум аз аввал чӣ тавре ки гуфтем, мо ҳар як хизматрасонӣ ва ҳар як ҳамон барномае ки месохтем бо нияте мекардем ки барои мардум хизмат кунад ва муфид бошад. ва ҳар як хизматрасониро фикр мекардем ки чӣ тавр метавонем ки боз ҳам барои мизоҷони худ муфидтар кунем. ва яке аз ҳамон гӯем ки роҳҳои дигари ҳамин фоидаро расонидан ба мизоҷон, ин ҳамон бонусҳо ҳангоми интиқол буданд ки махсусан барои ҳамон нафароне ки аз Федератсияи Русия маблағҳо ирсол мекарданд, интиқол медоданд, ба онҳо пешниҳод менамудем. зеро мехостем ки дар ин самт ҳам як каме ҳам бошад, як иловагӣ, як кӯмаки худро расонем ба он нафароне ки хеле заҳмат мекашанд, бо як заҳмати зиёде маблағҳоро ҷамъ намуда интиқол медиҳанд. ва барои ҳамин, агар баргардем ба савол, ин танҳо барои интиқол аз Федератсияи Русия буд ва ин барнома гоҳе гӯем ки мо пайваст мекунем ва мизоҷон метавонанд бонус гиранд ва гоҳе метавонем ки аз байн гирем муваққатан ва бе бонус ҳам интиқол диҳанд. лекин дар баробари ин, чӣ тавре ки гуфтам, муфид будан ҳамеша ки барои мо муҳим буд, аз ҳама қурби муфидтаринро доим ҳаракат мекунем, пешкаш намоем ба мизоҷони худ ки ҳангоми интиқол онҳо тавонанд ҳарчи бештар маблағи бо пули миллии худ ба даст оранд дар кортҳои худ.
беҳтарин ва мо чуне ки қайд карде дар 10 солагии фаъолияти бонки мардуми алиф қарор дорем. Агар мо мушоҳида кунем ҳар як бонк дар оғоз ба бисёр мушкилиҳо камбудиҳо дучор мешавад ва шояд муштариён дар оғоз хеле кам ҳастанд. Агар мо муқоиса кунем аз соли аввал дар соли давум муштариён аз чанд ба чанд расиданд? Умуман шуморо дорад ба миллион аст, намедонам. албатта акнун рақамҳо зиёданд. Агар дар ин сам суҳбат кунем, лекин метавонам гӯям ки дар давоми ҳамин 10 сол миллионҳо нафарҳо ба идораҳои мо ташриф оварданд ки мо хизматрасонӣ намудаем ва албатта мо боз мехоҳем ки зиёдтар дар тамоми манотиқи ҷумҳурӣ ин шумораро зиёдтар намоему хизматрасонӣ пешниҳод намоем ва баҳри ин кӯшиш дорем ки ҳамон идораҳоямонро низ зиёд намоем. Айни ҳол дар вилояти Хатлон ҳаракатҳои зиёде намуда истодем, чунки қаблан дар вилояти Сухт хеле идораҳоро кушодем ки онҳо зиёда аз 5 тоянд ва дар ҳозир дар вилояти Хатлон ҳам кушода истодем ва метавонем гӯем ки миллионҳо нафар ҳамасола рафтуомад мекунанд ва албатта ин бениҳоят барои мо як қадрдонии зиёд аст барои мо ки мизоҷон чунин бо чунин ҳисоб гӯем ки ба мо ба идораҳои мо ташриф меоранд. Мо доим кӯшиш мекунем ки ба ҳамон хушҳолии онҳоро сазовор шавем ки то ки онҳо доим аз мо гӯем ки хушҳол бошанд аз хизматрасонии мо. Албатта камбудиҳо низ ҳастанд, албатта ҳастанд, инро паноҳ намекунем, лекин чӣ тавре ки яке аз арзишҳои мо мегӯяд пешравӣ бехато нест. Мо доим кӯшиш мекунем ки аз ҳамон камбудиҳои худ як дарсе гирем ва онро беҳтар намоему боз ҳам онро бартараф намуда барои мизоҷони худ хизматрасони хубро пешниҳод намоем. беҳтарин. Аммо қайд кардан лозим аст ки масалан мо борҳо шоҳиди ҳамон гаштаем ки ҳамагон ташаккур мегӯям ба кормандон ва ё роҳбарияти бонки алиф барое ки хеле кори мардумро осон кардааст. Метавонад дилхоҳ чизе ки харидорӣ мекунад дар як муддати кӯтоҳ ба даст орад. Ва ман фикр мекунам ин як иқдоме аст ки воқеан боиси дастгирии шоиста аст. Ман аслан мегӯям ташаккур мегӯям. Ва идома медиҳем саволҳо валкай хеле зиёд шуданд. Салом, ман Далер донишҷӯи Донишгоҳи миллии Тоҷикистон ҳастам. Депозит гузоштан дар бонки алиф аз чанд сомонӣ ва ба чанд фоиз шурӯъ мешавад? ташаккур Далер ҳамноми азиз. хеле саволи хуб. Барои депозит кушодан 1 сомонӣ ҳам кофист. 1 сомонӣ? Бале. Ягон меъёре гӯем ки ҳатмие нест ки бояд ҳамон маблағ гузошта шавад. Ин ҳамаш вобаста аст аз ҳамон ихтиёри мизоҷони мо. Барои ҳамин барои кушодан агар шахсе ба балоғат расида бошаду метавонад маблағҳои худро оварда гузорад ва агар ҳатто ба балоғат нарасида бошад ҳам барои фарзандон низ мизоҷони мо метавонанд депозит кушоянд ва барои ояндаи онҳо маблағ гузоранд. Ин ҳам дастрас аст. Хуб, дар оиди даромаднокиаш аз мо тахминан метавонем гӯем ки аз 14 то 16% даромад гирифта метавонанд солона ва ин чиз вобаста аст аз ҳамон фаъолияти мо. Ҳарчанде ки мо даромаднокиамон беҳтар шуд, даромаднокии депозитҳои мизоҷони мо низ зиёд мешавад ва метавонад аз 16 ҳам зиёд шавад агар ки мо боз ҳам зиёдтар даромад гирем. Агар ки камтар гирифтем албатта метавонад камтар шавад. беҳтарин. Далер худи ҳозир метавонад ки депозит кушояд, чуне ки Далер қайд кардан ҳамноми шумо яъне ин бениҳоят осон аст. Шумо метавонед аз чӣ қадар маблағе ки бошад шурӯъ кунед. Муҳимтар аз ҳама шурӯъ кардан лозим. Албатта ва хеле хурсандиовар аст ки дар аллакай анҷом мегӯем ки ҳамон дар вақти донишҷӯӣ ин фикрҳоро карда истоданд барое ки барои саводнокии молиявии хуб доштан аз аввал ҳамон тавоноии ҷамъ кардани ҳамон маблағ хеле муҳим аст. Яке аз усулҳои беҳтарин аст ки барои ҳамон сатҳи хуби молиявӣ доштани нафар хеле кӯмак мекунад. беҳтарин. Ман фикр мекунам худи ҳозир ҳамин савол барои бисёриҳо як маълумоти навро пешниҳод кард. Дар воқеъ метавонед чӣ қадар маблағе дошта бошӣ
ва саволи иловагии ин саволи ман масалан 10,000 дар оғоз мегузорад метавонад ки ҳар сол шумораша зиёд кардан гирад масалан илова кардан гирад маблағи зиёд даромади танҳо ҳар сол ҳар рӯзу ҳар ҳар рӯза мешавад албатта тавассути ҳамёни алифмоби имконият ҳаст ки ҳамон бақияи депозитро худро дидан ки ва даромаднокии он чӣ қадар шуд дар аввали моҳи оянда бинанд ва ба ғайр аз ин метавонанд ба хизматрасонии алиф гуфтагӣ бахш дароянду он ҷо ҳамон ҳисоби амонати худро чӣ қадаре ки хоҳанд пур намоянд. ин ба шартум ягон зарар намерасонад. Не ва ғайр аз ин агар гӯем ки каме маълумоти бештар диҳем оиди депозитҳоямон хубияш дар он аст ки мо ҳамарӯза аз ҳамон бақия даромадро ҳисоб мекунем яъне ҳар гоҳе ки ҳамон маблағ зиёд шуд даромадаш ҳам каме ҳам бошад зиёд мешавад яъне чунки мо аз ҳамон бақия ҳисоб мекунем ҳамарӯза ва дар охири моҳ ҳамаи онро ҷамъ карда ба ҳисоби ҳамон депозитӣ мешинонем андози онро албатта кам карда зеро аз даромад бояд андоз спорида шавад ва бояд қайд намуд ки дилхоҳ метавонанд ин маблағҳоро низ гиранд. беҳтарин чун ман шоҳиди он будам ки масалан вақте ки мо дар банк пул мемондем дар бонк то масалан як сол масалан шартномаи як сол аст то агар як сол намешуд мо наметавонистем ки маблағи худро гирем ҳамин тавра бале чунин шартҳо низ вуҷуд доранд вале мо хостем ки чӣ тавре ки гуфтам боз ҳам барои мизоҷон қулоятар кунем бисёр кори мизоҷон осон кардаед дар воқеъ бале ва хубияш дар он аст ки хоҳанд танҳо даромадро метавонанд гиранд хоҳанд метавонанд ҳамон худи маблағи мондаашонро низ гиранд ва чӣ қадаре ки хоҳанд метавонанд гиранд ва онро ҳам метавонанд онлайн 24 соат гиранд яъне шарт нест ки ба бонк оянд зеро тавассути сайти online.alif.tj мо имконият додагӣ ҳастем ки ба кортҳои худ агар корти виза бошад бе ягон меъёре дилхоҳ маблағро гиранду истифода баранд ва бо ҳамон усул низ чӣ ки қаблан гуфтам боз гашта метавонанд ба воситаи алифмоби боз пур намоянд. беҳтарин дар худи ҳамин саволи далер боз чӣ қадар саволҳои дигар пайдо мешавад дар бораи фоиз пайдо шудан дар бораи депозит мо дар бораи гирифтани фоиз бисёр маълумотро пайдо кардем ва худи ман акнун маълумот пайдо кардам ки дилхоҳ лаҳза метавонисти пул илова кунӣ маблағ илова кунӣ ва дилхоҳ лаҳза дилхоҳ вақту соат метавонӣ маблағро баръакс гирӣ. пештар ман фикр мекардам ин имкониятҳо вуҷуд надошт чун мегуфтанд шартнома як сол аст як сол то ба анҷом нарасад наметавонӣ маблағро дастрас кунӣ аммо бонки алиф ин имкониятҳоро бисёр барои мизоҷони худ осон кардааст метавонад дар дилхоҳ вақт маблағи худро пайдо кунам. Як чизро бояд қайд намоям ки ин шартҳо вобаста ҳастанд ба депозите ки бо асъори миллист. Бо асъори хориҷӣ онҷо як меъёри муайяне як вақти муайяне албатта ки бояд гӯем ки ҳамон маблағ бояд истад лекин даромадашро дилхоҳ гирифта метавонанд лекин худи маблағро бояд каме нигоҳ дошт баъдан метавонанд ки онро боз пас гиранд. онҳое ки барномаи моро гӯш карда истоданд ман боварӣ гуфта метавонам ки бисёри акнун депозит мемонанд шояд бисёриҳо фикр мекарданд ки аз маблағи зиёд лозим барои депозит акнун аз як сомонӣ ки оғоз шуд ва ё аз 100 сомонӣ ман фикр мекардам ки дилхоҳ нафар метавонад ки депозит гузорад. дӯстони азиз мо фурсати реклама расидааст мо пас аз чанд лаҳза бармегардем шумо метавонед ки саволҳои худро тариқи рақамҳои 38 944 ба мо тариқи телеграм ба мо ирсол намоед ва мо ба ҳамаи саволҳои шумо посух мегардонем. Пас аз реклама бармегардем. Бодрое и веселое утро вместе с Салом Хамсадо. салом мегӯем шунавандагони азиз, шумо пайваст шудед ба мавҷи 94.4 FM радиои Ҳамсадо ва чуне ки қайд кардем дар меҳмони мо иштирок доранд Далер Каримов, муовини раиси ҷамъияти саҳомӣ кушодаи Алиф Бонк ва қайд кардам озим дӯстони азиз имсол аз фаъолияти Алиф Бонк 10 сол пур мегардад ва инҷо саволот бениҳоят зиёд ҳастанд. барои ман фикр мекунам барои ҳар як шунаванда барои ҳар як мизоҷ барои ҳар як мардуми тоҷик бисёр шавқхор аст ки ба он саволое ки ба он маълумотое ки барояшон дастнорас нест посух гирифта бошам. Мо пеш аз оне ки боз ба саволҳо гузарем чун чӣ гуна қайд кардем
бонки алиф 10 сола мешавад. ин бинед мекунам шавқовар аст ки камтарак суҳбат кунам атрофи дастовардҳо. ва барои ман аҷиб аст ки барои муваффақ гардидан дар ин самт аз кадом зина оғоз карде ва барои муваффақ шудан умуман чӣ роҳҳои пурпечутобро паси сар карде? биё қисса кунем аз ҳамун 10 соли фаъолият. ташаккур. бисёр рамзӣ мешавад. албатта. хуб, дар умум агар гирем, алиф худ дар вақте пайдо шуда буд ки буҳрони молиявӣ буд дар дунё ва ҳамон гӯем ки имтиҳоне буд ки аз аввал моро пайгирӣ намуд ва бо мо буд ва мо тавонистем онро шукрона сарбаландона паси сар намоем ва чандин боз мушкилои дигар низ дар роҳ буданд. дар ин 10 сол читавре медонем дар дунё чӣ қадар тағйиротҳо дар соҳаи иқтисод низ ба вуҷуд омада буданд ва мо доим аз ин чиз кӯшиш менамудем ки як дарсе гирем, гӯем ки як навгониям пешниҳод карда тавонем. агар аз аввал шурӯъ кунем, албатта як идораи хурдака ки доштем ки дар он ҳангоме ки ман шахсан худам омада будам, мо танҳо 20 нафар будем ки 2 сол аллакай фаъолият дошт алиф ва 3 нафар оғоз намуданд, чӣ тавре ки гуфтам, як орзуе доштанд ва баъд аз он ҳамон ҳамфикрону гӯем ки ҳамон нафароне ки инчунин низ ҳамон орзуҳоро доштанд ҷамъ намудан кӯшиш намудем ва рафта албатта мо тавонистем айни ҳол то ба 1000 нафар низ расем ки шукрона дар тамоми идораҳоямон аз ҳар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳуриямон фаъолият мекунанд нафарон ва дар ин роҳ албатта бисёр имтиҳонҳо, чӣ ки гуфтем, бисёр саёҳати хубе ҳам гузарондем дар ин 10 сол, гӯем хато намекунем, зеро тавонистем дар ин 10 сол барномаи мобилии худро нависем. бонки низоми автоматикунонии бонкии худро нависонем ки барои ин чиз аксари бонкҳо миллионҳо доллар сарф менамоянд то ки онро харидорӣ намоянд ва бо як ҳатто гӯем имкониятҳои кам мо бошем, дилхоҳ метавонем барои хизматрасонии худ, барои мизоҷони худ ин низоми худро чӣ кор кунем, як беҳтар намоему коркард намоем ва онро боз як гӯем устувортар намоем то ки мунтазам кор кунад. инчунин дар ин солҳо мо тавонистем як интернет мағоза гуфта аввал шурӯъ кардем, лекин он барои шарикони худ ва мизоҷон буд ки дар он шарикони мо дар сайти Алифшоп метавонанд молҳои худро барои тиҷорат гузоранд ва мизоҷони мо тавассути корти салом ё барои нақдӣ метавонанд онро харидорӣ намоянд ва ин ҳам як гӯем ки як роҳи осон кардани ҳамон хизматрасонӣ ба мизоҷон буд ки аз хона набаромада метавонанд дархост гузоранд ва шарикони мо ин молу маҳсулотҳоро метавонанд бурда расонанд. хуб, ва чӣ тавре ки доим такрор мекунем, ба худ хотиррасон мекунем, албатта барои чунин барномаҳо сохтан кадрҳои хуб дар самти технологияи иттилоотӣ лозиманд. ва инҷо низ мо иқдом гирифтем ки як ташкилоте созмон медиҳем ки баҳри омӯзонидани чунин фанҳои гӯем ки барномасозию ва идоракунии ҳамон барномасозон ё ин ки умуман касбҳое ки бо тааллуқ доранд ба технологияи иттилоотӣ, онро ба роҳ монем ва соли 2017 буд ки мо Алиф академияро шурӯъ намудем ки дар он аллакай зиёда аз 6500 нафар хонда, зиёда аз 2500 онҳо хатм намуданду дар ташкилотҳои ҷумҳуриямон кор ва фаъолият намуда истоданд. як қисми онҳо ки албатта чандин нафарҳо низ ҳастанд ки
دهها نفرها هستند که در الف نیز کار میکنند و عین حال برای همان منتظم فعالیت نمودن همان نظام های ما سهم خود را میگذارند و البته مشکلی ها کم نبودند. سال 2020 چطوری میدانیم یک وبای گیم بر سر انسانیت آمد که همون پاندمیه و اونجا نیست مشکلی ها زیاد بودند، لیکن همان حرکت، همان همدلی و یکجایگی همکاران ما و البته دستگیری و باوری مزاجان ما امکانیت داد که حتی در همان سال مشکل که بودند تشکیلات و شرکت هایی که کارمندانشان را از کار مجبوراً آزاد می نمودند، مجبور بودند این کار را کردن، زیرا با گویم که همان نشان دهنده های مالیوی آنها خیلی ضرری گویم که منفی می رسانید. لیکن الف در این سال توانست با همان همدلی زود خدمترسانی خود را بهتر نماید، خدمترسانی نو را پیشنهاد نماید که ما همان شعبه لوجستیک خود را که برای برده رساندن حجت های مزاجان را تا در خانه شان براه ماندیم که حتی مزاجان ما از همان خواطری خود که از خانه برآمدن میترسیدند با همان هم نگاه نکرده از خدمترسانی ما استفاده برده توانند. و برای همین در عموم اگر گویم هر یک همان امتحان، هر یک همان یک مشکلی که با پیش ما می آمد با ما یک امکانیت های نو می داد. بله بله. و ارزش های ما که ما دائم میگویم که امروز از دیروز باید بهتر باشیم، ما رو همیشه الهام میبخشید که ما باز یک کار کنیم که از دیروز فرق کنیم. بهترین. و با همین شعار دائم کوشش میکنیم که پیش رویم و امیدوارم که با دستگیری مزاجان خود، با باوری آنها ما میتوانیم این راه را باز دوام دهیم و کوشش میکنیم که سزاوار باشیم چطوری که قبلا نیز قید نمودم. بله. تا که یک جایه باشیم و حرکت را دوام دهیم. بهترین. من خودی از میخواستم پرسم که تحت کدام شعار با اون که شما عملی میکنید علاقه به سوال خودم پاسخ گرفتم. امروز از دیروز باید بهتر باشد. این یکی از ارزش‌های ما است. در الف ما فرهنگ الف است و 7 ارزش داریم. این کدام است؟ اینها من چون الفم یکمش و یکی از شیرین کلامش من چون الفم، یعنی ما دائم کوشش میکنیم که راست باشیم. بهترین این منطقی بسیار عجیب. بله، به سوی پیش حرکت کنیم و با عدالت و با همان شفافیت تنها فعالیت کنیم با مزاجان خود، با شریکان خود و حتی با همکاران خود. و بعداً الف از من است که همان غمخواری نسبت به الف، به مزاجانش، به شریکانش است. بعداً بی‌طرف نیستم که این یک دیگر ارزش است که دائم ما را قوه می‌دهد که در دلخواه حالت دستگیری همکاران، مزاجان باشیم و بی‌طرفی نکنیم به مشکلی آنها، یا اینکه برعکس دائم دستگیر باشیم. و بعداً باز داریم ارزشی که میگوید غیر عادیه. این باز یک ارزشی که دائم بله با روسی یعنی ابوچنی می شود، دائم ما را الهام میبخشد که ما راه‌های نو جوییم و همین طور هم هست در واقع. البته این ارزش ها تنها برای گویم که در کاغذ نوشتن نبودن. این ارزش های است که از همان قلب ما، از همان نیت های ما برآمدگی است و ما آن را دائم به خود خاطررسان میکنیم که و حتی در اداره های ما نیز در دیوال ها، در آن جایهایی که مزاجان را قبول می نماییم، ما آنها را جای دادگی هستیم تا که اگر گاهی هم از آن فراموش کنیم مزاجان ما به ما خاطررسان نماید. بهترین. و بعداً باز داریم ارزشی که میگوید امروز از دیروز بهترم، یعنی از بالای خود کار کردن، بهتر شدن. باز داریم ارزشی که میگوید پیشروی به خطا نیست، یعنی ما میدانیم که ما خطا کرده میتوانیم، لیکن ما باید حتما از آن خطا درس بگیریم و پیش رویم.
ва охиронаш он аст ки ман ҳокими нафсам. Азбаски мо бо пули мардум кор мекунем ва боварии мардум хеле як чизи нозук аст. мо доим инро хотиррасон мекунем ки ҳамон ба нафси худ дода нашавем, ба ҳамон як ҳавасҳои гӯем ки муваққатӣ дода нашавем ва ҳеҷ гоҳ гӯем ки ба як кори баде даст надиҳем ва доим аз болои худ кор кунем ки аз фикрҳои бад, аз корҳои бад дур бошем. беҳтарин шумо тавассути ин 7 шиор ҳамеша амал мекунед ва ман чӣ гуна ки шумо арзишҳо ва ё шиорҳое ки шумо гуфтаед, ман мушоҳида кардам ки ҳамаи ҳамонҳо дар ҳамарӯза кори шумо мушоҳида мешавад ва ин беҳтарин аст ки чӣ гуна қайд карда ки ҳолатое мешавад ки мо фаромӯш мекунем. Визоҷон ба ёди мо меорам, ин метавонад ки ба шумо дубора қувват диҳад. Ҳамин тавра? албатта боварӣ умуман алоқа доштан дар тамос будан бо мизоҷон аз аввал барои мо муҳим буд ва то ҳол мо инро давом дода истодаем ва мо бо дилхоҳ роҳе ки ҳаст, чӣ тавассути телефон аст, чӣ тавассути интернет ҳаст, чӣ дар гӯем ки идораҳоямон, мо ҳамеша кӯшиш мекунем ки дар тамос бо мизоҷони худ бошем. ҳамеша ҳамон пешниҳодҳои онҳоро, шикоятҳои онҳоро низ хонем, қабул намоем ва аз болояш кор кунем. агар мизоҷоне ки ҳатто ба мо шикоят гузоранд, мо шӯъбаи махсусе дорем ки аз болои ҳамин кор мекунанд ба он мизоҷе ки ба мо хоҳ дар шабакаҳои иҷтимоӣ, хоҳ тавассути гӯем ки телефону ё тавассути идораҳои мо омада дар китобҳо қайд мекунанд, мо ҳатман ба онҳо занг мезанем, ба алоқа мебарем ва пурра меомӯзем ки бо кадом сабаб ҳамин чиз ба вуҷуд омад, то ки ҳамон камбудиро бартараф намоем. ин хеле гӯем ки як тӯҳфаи бебаҳост. яъне ҳар як шикоят, ҳар як муроҷиати мизоҷони мо тӯҳфаи бебаҳост ки агар аз он истифода бурд, албатта ки метавонӣ рушд намоӣ. шояд ҳамин сабаб шудааст ки мардум инқадар зиёд боварӣ доранд ва эътиқод доранд. умедворем ки чунин бошад. ҳаракат менамоем. беҳтарин. ва барои ман як чизи дигар мехоҳам маълумот дошта бошам. шояд агар хато накунам, бонки Алиф шояд аввалин бонке бошад ки тавассути корхонаву ширкатҳо ҳамкориро бароҳамон. Масалан, аз куҷое агар ягон чиз харидорӣ мекунӣ, метавонӣ тавассути бонки Алиф пардохт кунӣ ва баъдан маблағашро супорӣ. Анамин идея чӣ гуна пайдо шуд? Аз кадом сол оғоз шуд? Агар дар 10 соли фаъолият мо мушоҳида кунем. Ташаккур. Саволи хуб. Аввалин нестем. Бояд инро қайд намуд ки буданд ташкилотҳои қарзӣ ки чунин хизматрасониҳо ва чунин ҳамкориҳо доштанд. аммо Алиф машҳур шуда дар ин самт. шояд гӯем ки он вақт онҳо ҳамон доираи шумораи ҳамон шариконашон шояд хурд буд. Алиф низ аз хурд сар карда буд. мо бо гӯем ки якчанд мағозаҳо аввал сар карда будем. ин аз ҷумла Тоҷи Кристаллу, мағозаи Валнаву, гӯем ки чандин боз ташкилотҳо мағозаҳои дигар ҳастанд ки шукрона онҳо айни ҳол зиёда аз 3000-анд ва мо ташаккур мегӯем ки онҳо бо моянд ва бо мо ҳамкорӣ мекунанд. аз ҷумла радиои ҳамсадо низ ки доим бо мо ҳамкории зич доранду моро дастгирӣ мекунанд дар самти ҳамон расонидани маълумотҳо ба мизоҷони мо. ва дар умум мо аз чӣ шурӯъ карда будем? аввал мо як ҳамон мушовири худро дар ҳамон мағоза гузошта будем ва ҳоло ҳам ҳастанд дар аксарияти ҳамон шарикони аввалаи худ ё ин ки шарикони калони худ ки мо дорем. дар он ҷо мо мушовирони худро мегузорем ки онҳо ба мардум хизматрасонӣ намоянду кӯмак расонанд. аввал аз ҳамон шурӯъ карда будем ва мизоҷон меомаданд, ҳуҷҷатҳои худро месупорданд ва мо ба низоми худ ворид менамудему кори онҳоро медидем ва посух мегардонидем ки натиҷаи ҳамон дархосташон чӣ шуд. лекин чӣ тавре ки гуфтем, мо доим кӯшиш мекунем ки имрӯз аз дирӯз беҳтар бошем ва ин чиз моро ором намегузошт. яъне мо мехостем ки боз ҳам қулайтар кунем. яъне мушовир гузоштем, акнун чӣ хел кунем ки бе мушовир ҳам кори мизоҷони мо ҳал шаванд. ва кӯшиш намудем ки
ақаллан ҳамон посттерминалҳо баровардем ки дар он барнома сохта гузоштем ки тавассути смс ҳангоми доштани шартномаи ҳамкорӣ бо мо мизоҷони мо метавонистанд ки тавассути телефони худ смсро гӯянду ҳамон маблағи муайянеро гӯем ки ҳамчун имзо гузошта ба тариқи ҳамон смс дархости худро имзо гузоранду ҳамон моли даркорияшонро харанд ва ин ҳам гӯем ки моро ором нагузошт ва мо кӯшиш намудем ки боз ҳам осонтар кунем ва ҳангоме ки алифмоби аллакай фаъол шуда буду мизоҷони мо онро насб намуда истода буданд мо QR-кодҳоро ба роҳ мондем ки тавассути QR-кодҳо бе иштироки мушовирони мо бе иштироки ҳамкорони мо дар дилхо мағоза ки мағозаи шарикони мо ки бо мо ҳамкорӣ мекунанд тавонанд бо як ҳамон хондани QR-код ва интихоби як ҳамон ҳисоби худ дар алифмоби тавонанд молу маҳсулотро харид намоянду ташвиш накашанд бо гӯем ки аз як мағоза ба як роҳи дигар гӯем то дигар идора рафтанд ва ин ҳам охир нест боз дар дистшуҷӯи роҳҳои нав ҳастем. беҳтарин мо хеле суҳбат кардем атрофи дастоварду таърих умуман фаъолияти 10 солаи алифбонк. агар шумо розӣ бошед як суоло бениёз ягон суол дигар посух гардонем. дуруд ба шумо ва шунавандагони радиои ҳамсадо. ман нодирбек 45 сола ҳастам аз шаҳри душанбе. ман барномаи алифмоби дорам дар телефонам. баъзе вақтҳо кешбек дар фалон мағоза ё тарабхона мебинам паёмак меояд ки ман сарфам намеравам. дар ҳамин мавзӯъ маълумот медодед. қаблан ташаккур. ташаккури зиёд барои саолотон окай нодирбек. кешбек ин як ҳамон барномаи ҳавасгардонист ки аз ҳамон харидҳое ки мизоҷони мо ғайринақдӣ мекунанд дар тавассути алифмоби пардохт менамоянд ҳамчун як мукофотпулии хурде мо бармегардонем ба мизоҷони худ бо як фоизи муайяне ки дар умум вобаста боз ҳастанд албатта кешбекҳои калон мо иқдомҳо дорем ва вобаста ба ҳамон фоизи кешбек ки ин метавонад дар як шарик шояд 5% бошад, дар як ҷое шояд 1% бошад, дар ҷое 10%. вобаста ба ҳамин ҳамон аз маблағи кардаашон маблағ бармегардад. масалан гӯем ки ман рафта дар мағоза ба маблағи 100 сомон харид мекунам ва ғайринақдӣ тавассути алифмоби пардохт мекунам ва агар ҳамон ҷо кешбек 5% бошад ҳамон 5 сомон бармегардад. онҷо боз хай меъёрҳо ҳастанд ки дар алифмоби дар дохили алифмоби боз онҳоро мо нишон додагӣ ҳастем ки то кадом маблағ ҷамъ мешавад онҷо нишон додагӣ аст. беҳтарин. салом, ман зуҳал ҳастам аз шаҳри душанбе. чаро алиф банкоматҳои пулгузаронӣ зиёд дорад аммо мутаассифона пулгирӣ не? ман надидам дар ҳудуди ноҳияи шоҳмансур, дар дигар ҷойҳоро намедонам. маҷбур мешавем ба дигар корт пуламонро интиқол дода гирем ё ба дигар банкоматҳо фоиз спорида? ташаккур, хеле саволи хуб. ин саволи аҷоиб ам фикр мекунам. саволест ки албатта доим мизоҷони мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ медиҳанд. мо дар ин самт дар соли 2023 хеле корҳоро анҷом додем. тими ки масъул аст дар ин самт хеле кори бузургеро анҷом доданд ва айни ҳол мо хеле банкоматҳои зиёдро низ чӣ дар шаҳри душанбе ва дар умум дар ҷумҳурӣ низ насб намуда истодаем. дар ноҳияи шомансур низ кам нест. аз ҷумла метавонем гӯем ки ба наздикӣ 2 моҳ қабл мо дар назди мағозаи элси вайкики ва тоҷи кристал як идораи навамонро кушодем, маркази хизматрасонии нав кушодем ки дар он ҷо низ банкомати мо қарор дорад, яъне вай ҳам дар ноҳияи шомансур аст ва ин танҳо яктоаш нест, чандин боз банкоматҳои дигар низ вуҷуд доранд. барои маълумоташон тавсия медиҳам ки ба алифмоби дароянд ё ин ки ба сайти alif.tj дароянд. он ҷо дар саҳифаи тамос мо ҳамаи банкоматҳо ва ҳамаи терминалҳоямонро нишон додагӣ ҳастем. инчунин бояд қайд намуд ки ҳамон терминалҳое ки барои қабул кардани маблағҳо қайд намуданд, як қисми онҳо маблағ низ медиҳанд. яъне мо хизматрасонии навро чанд моҳ мешавад ки ба роҳ мондагӣ ҳастем, метавонанд тавассути алифмоби раванду бе корт, яъне аз ҳамон ҳисоби алифмоби ё ки кортҳояшон ки ба алифмоби пайваст аст
QR кодро хонда дар ҳамон терминал маблағро аз худи терминал гиранд ва онҷо низ имконият ҳаст гирифтан. Барои ҳамин шояд ҳамон терминалҳое ки мебинанд барои чи дар он ҷо банкомат нест, шояд ҳамон терминале ки дидагӣ ҳастанд вай терминал маблағ низ медиҳад. барои ин тавсия медиҳам ки ҳатман дар алифмоби ё ин ки дар сайти alif.tj дар омада бинанд, суроғаҳо ҳамаашон ҳастанд ва кадомаш маблағ медиҳаду кадомаш намедиҳад низ қайд шудагӣ аст. беҳтарин. Ои худиёзӣ чанд савол ба ҳамин монанд пешниҳод гардидааст. мо ба ҳамаи саволҳо ба фикрам ҷавоб додем. умедворам. мо вақти хеле кам дорем, мехоҳем ба якчанд саволи дигар посух гардем. Салом, ман Давлатмур аз ноҳияи Варзоб. Ман айни замон оила барпо кардани ҳастам ва барои гирифтани қарз чанд маротиба ба бонки Алиф муроҷиат кардам, вале онҳо ба ман қарз надоданд ва гуфтанд ки мо наметавонем ба шумо пули нақд диҳем, танҳо шумо метавонед бо корти Салом ба як миқдори муайян маблағ гиреду аз ягон мағоза лавозимоти харидорӣ кунед. Мехостам донам ки чаро бонки Алиф дар аввали таъсисаш маблағ медоду айни замон намедиҳад? Ташаккур барои савол. Аз аввали фаъолият мо маблағ намедодем. Яъне инро бояд қайд намуд. Мо дорем хизматрасонии маблағгузорӣ барои хариди мошин гӯем ва ин хизматрасонӣ мо маблағ медиҳем ба фурӯшандаи мошин. Яъне мо ба худи харидор ҳеҷ гоҳ маблағ намедодем. Бале, мо ба фурӯшанда медиҳем ки он бояд гирад, аз бас ки мошинашро фурӯхт бояд гӯем ки маблағашро гирад. Лекин дар умум читаро ки гуфтам, қарзи нақдие ки мо қаблан қайд намудем дар алифмоби вуҷуд аст, лекин он маблағи хурд аст ва албатта барои харидҳои бузург нест. Лекин ҳамкорони мо дуруст тавсия доданд, агар ки корти Саломро фаъолона истифода баранд ва меъёри хуб ба даст оранд, метавонанд лавозимотҳоро қадам ба қадам харидорӣ намоянд. беҳтарин. ва ҷа саволи дигар. Салом, ман Меҳриддин ҳастам аз ноҳияи Восе ва айни замон истихонакунии Душанбе коригар ҳастам. Музди маоши ман 1400 сомонӣ дар як моҳ аст. Оё метавонам як то яхдони 8000 сомонаро ба насиҳа як сола бигирам? Агар мешуда бошад, мегуфтед бо кадом роҳ? барои ин чиз хуб мешуд ки дархост гузоранд ё аз сайти ҳамон чӣ тавре ки гуфтем Алиф Шоп ҳамон яхдонро интихоб намоянду дархост гузоранд. ҳамкорони мо дида мебаранд. Онҷо чандин шартҳо метавонанд шаванд. Шояд муҳлати насиҳаашонро дарозтар мекунем то ин ки ҳамон маблағи моҳона ба онҳо сабук шавад. Инҷо асосӣ гӯем ки ҳамон қоида ё ки гӯем ё ки шарте ҳаст ки бояд ба мизоҷ мушкилӣ наорад, то ки пардохти моҳонашон бояд калон нашавад. Ва инро дида мебарем. Дархост гузоранд, ҳатман мебинем. идома дорад дӯстони азиз, барномаи Салом Ҳамсадо тариқи мавҷи 94.4 FM ва мо суҳбати имрӯзаи мо бахшида ба 10-солагӣ бонки Алиф аст. инҷо саволҳо хеле зиёд аст. Ман гулчин карда бароишон пешниҳод мекунам, чун вақти хеле кам дорем. Салом, ман истифодабарандаи доимии Алиф Бонк аз ноҳияи Шоҳмансури пойтахт ҳастам. Ман айни ҳол як то ноутбук ба миқдори 5000 сомон тариқи ин бонк кредит гирифтам ва муҳлати пардохти маблағ 12 моҳ аст. мехостам аз намояндаи Алиф Бонк фаҳмида бошам ки ман метавонам дар сурати 8 моҳ маблағи кредити худро пардохт намоям, дар 4 моҳи боқимонда аз ман фоиз гирифта нашавад. бешакки барои посухтон сипос. ташаккури зиёд. бояд қайд намуд ки мо фоиз намегирем, мо комиссия дорем ки ва комиссия якдафаина ҳаст ва он камшавию зиёдшавӣ низ надорад. яъне тасаввур мекунем ки мисли як хариди оддӣ аст ки дар мағоза, яъне шумо борро мехаред 100 сомон, болои он ҳамон 10 сомон фоидаи худро мегузареду 110 сомон мефурӯшед. дар ҳамин гӯем ки тарзи кори Салом низ чунин аст. яъне мо ҳамон комиссияро мегузорем ва он на камшавӣ дорад, на зиёдшавӣ ва албатта ки новобаста аз муҳлате ки пардохт менамоянд маблағи ноутбукро, ҳамон маблағ бояд пурра пардохт шавад. беҳтарин. ассалому алайкум, рӯзи шумо бахайр бошад. Ман Али Акбар аз маҳаллаи Чорбоғ мехостам аз намояндаи Алиф Бонк фаҳмида бошам ки чаро бонки Алиф ба нафароне ки дар синни 24-25 ҳастанду кору фаъолият мекунанд, вале аз сабабе ки дар қайди Душанбе шаҳр нестанд, насиҳа намедиҳад. хоҳишона пурратар шарҳ медодед. инҷо талаботҳо ҳаст. Ташаккур барои савол. инҷо талаботҳо ҳастанд ки мо бояд онҳоро риоя намоем ва боз ҳастанд гӯем ки ҳамон
имкониятҳое ки аз ҳамон шаҳри ноҳияе ки агар дар ҷои зистшон ташкилоти мо вуҷуд дошта бошад метавонанд аз он ҷо истифода баранд. Лекин новоста аз ин ҳаст унҷо акун омӯхтан лозим. гӯем ки як бора ба савол ҷавоб додан ки мо медиҳем ё намедиҳем душвор аст. Баъзан ҳолатҳое ҳастанд ки агар ҷои кори хуб дошта бошанду чандин сол фаъолият карда бошанд, шояд мо дида бардорем ва диҳем. аммо ҳастанд ҳолатҳое ки метавонем албатта рад намоем. инҷо омӯхтан лозим, дидан лозим. умедворем муроҷиат кунанд, боз ҳамкорони мо метавонанд дақиқтар ҷавоб диҳанд. беҳтарин. ман пеш аз ҳама қайд карда мехоҳам ки аз номи роҳбарияти радиои ҳамсадо бахшида ба 10-солагии фаъолияти ҳамсадо шуморо табрик мекунем. бахшида ба 10-солагии алифбонк шуморо табрик мекунем ва ба боварӣ гуфта метавонам ки ҳамкории радиои ҳамсадо бо бонки алиф хеле хуб ба роҳ монда шудааст ва умед ба роҳ мемонем ки дар идома низ ин ҳамкориҳо бозам вусъат меёбанд ва мо идома медиҳем албатта ҳамкориро. ва бори дигар аз номи роҳбарияти радиои ҳамсадо бахшида ба 10-солагии фаъолияти бонки алиф шуморо табрик мекунем ки дар муддати воқеан 10 сол бо дастовардҳои бениҳоят назаррас шумо ноил гардидед ва метавон ин дастовардҳоро воқеан шоиста арзёбӣ кард. дар охир чӣ гуфтан мехоҳед? умуман бонки алиф боз чӣ нақшаҳо, чӣ имкониятҳо барои мизоҷони худ албатта дар оянда ба роҳ мемонад? албатта аввалинаш он аст ки мо мехоҳем ки ҳамон низомҳои мо доим дар хизмати мизоҷони мо бошанд ва аввалин дараҷа мо кӯшиш дорем ки ҳамон хизматрасони мо боз ҳам осонтар, боз ҳам қулайтар гарданд барои мизоҷони мо ва кӯшиш дорем ҳамон барномаҳои нав таҳия намоем ё ки хизматрасони нав пешниҳод намоем ки мизоҷони мо аз онҳо истифода баранд. ва читаро ки гуфтам, яке дигараш он аст ки мо дар тамоми манотиқи ҷумҳурӣ кӯшиш дорем ки идораҳои хизматрасонӣ ташкил намоем то ки мизоҷони мо тавонанд зудтар ва осонтар ҳамон аз хизматрасони мо истифода баранд. ҳоло гӯем ки навгониҳо зиёданд, албатта ки моро пайгирӣ намоянд, мо эълонҳои худро албатта ҷо медиҳем ва бохабар мешаванд. ҳаминро чӣ хеле ки қайд намудам, мо доим кӯшиш мекунем ки имрӯз аз дирӯз беҳтар бошем ва албатта ки мо кӯшиш мекунем ки дирӯзи мизоҷони мо низ гӯем ки имрӯзи мизоҷони мо низ аз дирӯзашон беҳтар бошад. беҳтарин. ман дар идомаи фаъолият ба шумо муваффақият мехоҳам ва умед ба роҳ мебарем ки то имрӯз воқеан ба дастовардҳои назаррас ноил гардидед. умед ба роҳ мебарем ки дар солҳои минбаъда низ бо ҳамин имкониятҳое ки пеш аз ҳама барои осон кардани мардум фаъолият мекунед, бозам беҳтар ба роҳ монда мешавад ва бонки алиф бо ҳамин боварие ки нисбати мардум, воқеан мардуми тоҷик нисбати ин бонк боварии зиёд доранд, эътимоди зиёд доранд. ин эътимод бигзор таманно мекунем ки ҳеҷ гоҳ гум нагардад, баръакс рӯз ба рӯз, соат ба соат, сол ба сол зиёд гардад. 10-солагии фаъолияти бонки алифро бори дигар аз номи роҳбарияти радиои ҳамсадо ба шумо табрик мекунем ва умед ба роҳ мемонем ки ин ҳамкориҳо дар идома бениҳоят боз хубтару зеботару вусъат меёбад. барои як суҳбати самимӣ барои шумо изҳори сипос мегӯем. шунавандагони азиз, қайд кардан лозим аст ки дар суҳбати мо буданд Далер Каримов, муовини раиси ҷамъияти саҳомии кушодаи Алифбонк. ва мо фикр мекунем имрӯз ғайр аз оне ки дар бораи дастовардҳо, дар бораи таърихи бонки алиф ҳарф задем ва ба бисёр саволҳои шунавандагон, ба бисёр саволҳои мизоҷони бонки алиф низ посух гардем. ҳамин тавра? бале. бори дигар шуморо хушомадед мегӯем. бо умеди бозам муваффақияти шумо дар ин ҷо барномаро ба анҷом мерасонем. ташаккур. дӯстони азиз, барномаҳои дигари радиои ҳамсадо идома дорад. моро ҳамроҳ бошед. Бодрое и веселое утро вместе с Салом Хамсадо.